11 декабри соли 2021 Миҷгона Самадова бо ҳунарнамои фавқулода дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нефт оид ба бокс дунёро моту маҳбуби ҳунари хеш кард. Он рӯз на танҳо хонаводаи Самадовҳо, балки тамоми Тоҷикистон ид дошт ва ҳамагон аз падид омадани ахтари дигаре дар осмони бокси тоҷик аз сидқ хурсандӣ мекарданд. Миҷгона Самадова 8 июни соли 1998 дар шаҳри Душанбе дар оилаи серфарзанди Абдусалом Самадов ва Мушкинисо Раҳмонова, ки қабл аз ӯ 6 духтару 3 писар зери як сақф ба сар мебурданд, дида ба дунё кушодааст. Миҷгона бо беқарориву чусту чолокиш аз дигар фарзандони падар тафовути куллӣ дошт ва аксар хулқу атвораш амсоли писарбачаҳо буд. شش دختر دارم ای بینی همیو ای با دیگه خلقتی یعنی رنگ فعلی بچگی بوده فقط در می خونه میدویدیست کراته میکنم گوشتین میگیرم بعد برادرش گفت که اوچه همیره ما برام زل میبرم از آدمو وقتی خوردیش همه فعل و رفتارش مثل پسر بود ذوق و شوقتی به کاری خیلی دخترها ذوق نداشت همه شوق و ذوقش مثل پسر همین جنگ و محاربه و همین ورزشایی که مردها وای میکردن همین کارا در ذوق و هوس بسیار داشت میکنن. дар ҳоли ҳозир ҳамагон Миҷгонаро чун мушзани касбиву ботаҷриба мешиносанд, аммо оғози муваффақияти ин гурдофарид аз машғул гардидан ба муҳорибаҳои омехта буд, ки дар ин роҳ ӯро Матлуба Каримова роҳбару роҳнамо буд. Самадова Миҷгона соли ки ман дар ёд дорам 2007 назди ман омада буд ки вай синфи як мехонд. Як духтаре буд ки бисёр духтари лаёқатманд буд ва вай як бор мефаҳмоди вай тез аз худ мекард ва хурди худро дар назди ман то синфи 11 яъне ки 11 сол таҳти роҳбарии ман, таҳти роҳбарии Каримов Собир машқу тамрин кард ва 4 карат чемпиони ҷаҳон шуд аз муҳорибаҳои универсалӣ ва бисёр ҳам аз муҳорибаҳои танбатан, аз бокс, аз дигар намудҳо ҳам баромад мекард. муҳорибаи танбатан ва универсалӣ чиро мефаҳмонад? Дар он ҷо ҳам ба даст задан мумкин аст, ҳам ба по ба гӯштинг ва Миҷгона зарбаҳои зур ба пою ва ба даст мезад ва усули гӯштингам бисёр ҳам хуб дар сатҳи олиян ки баромад мекард. Тӯли 13 сол мешавад ки дар варзиш машғул ҳастам ва дар ин тӯли 13 сол ман дар чандин мусобиқаҳо баромад карда ҳастам. Ман аввалин варзиш ки ман машғул будам ин муҳорибаи танбатан буд ки 7 сол ман дар он тамрин кардам. Дар ин тӯли 7 сол ман 4 карат қаҳрамони ҷаҳон байни наврасо ва 2 карат қаҳрамони Осиё байни наврасо ҳастам. Чандин карат қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Ман тӯли 7 сол ки дар муҳорибаи танбатан машғул будам, дар ин тӯли 7 сол мураббии ман Каримова Матлуба буд ки дар ин тӯли 7 сол ки таҳти роҳбарии Каримова Матлуба тамрин мекардам ва дар ҳамин мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ ва дар даруни ҷумҳурӣ баромад карда сазоворҳои ҷойҳои намоён мегаштам. синфи чорумиш гӯё ки машғул шуд ба ҳамин варзиш доир ба кикбоксинг. Кикбоксинг ҳамин хел машқ кард. Аки машқ ҳамин хелае ки ҳар як ҳунаре ки ҳар як ҷавондухтара, ҷавонписара, ҳар як инсон ҳар кадом як машқ, кадом як ҳунара агар омӯзиш мекунад, то агар ҳамун корда ҳавас надошта бошӣ, вай корот пеш намеравад. барои ҳар як ҳунар аввал ҳавас дар кор, ишқу ҳавас дошта бошӣ ки ҳамин шуғл дошта бошӣ ки ҳамаи корро партои айдуми ҳамун кор
машғул шавӣ. Ана баъд ту ба ягон мақсад мерасӣ. Ай ҳамун давра машқ кардета хай мо ҳам аки бо дастгириш кардем дигар мо ай кадом соҳаи иқтисодӣ шаyd соҳаи кадом соҳае ки набошад дастгирӣ кардем ки ҳамин ба ягон зинаи муайян ягон зинаи маълум муваффақ шавад. замоне ки миҷгона дасту остин барзада ба варзиш машғул гардид, ҳамсолонаш ба гунае дар муайян кардани дасти чапу рост дар монда буданд. Аммо ба зами кӯчак буданаш амалҳое иҷро мекард ки гоҳо Матлуба Каримоваи ботаҷриба ҳам ангушти ҳайрат мегазид. дар мусобиқаҳо кӯшиш мекард ки аз сабабе ки духтаро кам буданд камчин буданд мо танқисӣ мекардем ки духтаро ба духтар мондад и омада модараш розигиро медод ки духтари манро қади ва ки писарро монед. ҳатто даё дорам дар мусобиқаҳо Самадова Миҷгона қади бачаҳо қуввотмоӣ карда дар мусобиқаҳо ҷои аввалро мегирифт. Дар давраи мактаби миёна хонданаш чанд бор хай ҷои якуму дуюма ишғол карда буд. Бо ина дар синфи 8-9 буд. Бо ай тараф байни ҷавондухтарон байни наврасон гӯё ки ду маротиба ина чӣ рафт Россия рафта буд первенства мир рафта буданд. Ҳамунҷа дар ду маротиба ҳам 4 та медали тилло, як намуд доир ба кикбоксинг, як намуди дигар доир ба гӯштингирӣ байни духтаро. Ай ҳардушам ҷои якума ишғол кард, 2 та медали тилло. Бо як сол паси дигар бор рафтанд. Як бор дар Анапа рафта, як бор дигар Калугада. Дуюм маротиба ҳам бо рафт, 2 маротиба медалои тилло гирифт, ҷои якума ишғол кард, гирифт омад. Хай баъде ки як худша ки намоиш доду худша ки нишон дод, бо ҳавасманд шудани ҳамун бо ҳавасманд кардан дар кор ҳамунра ки бо ҳаракат кунада. пас аз натиҷаҳои оливу назаррас нишон додан дар муҳорибаҳои омехта, Миҷгона қарор дод то худро дар олами кикбокс ва теквандо низ озмоиш кунад. ин иқдомаш ҳам сарсарӣ набуд, чун фосилаи кӯчаке басандагӣ кард то ӯ хешро дар ин нави варзиш ҳам арзанда нишон диҳад. аз соли 2015 ман ба намуди варзиши теквандо ва кикбоксинг гузаштам ки то соли 2018 ман дар он ҷо машқу тамринҳоямро идома додам ки дар ин тӯли 3 соли ки ман дар он ҷо машқу тамрин кардам, дар ин тӯли 3 сол ман аз намуди теквандои ТФ байни наврасо дар чемпионати ҷаҳон ки 2016 дар Италия баргузор гардид, дар он ҷо ман ҷои сеюмро ишғол кардам. Баъдан соли 2017 ман аввалин бор байни калонсоло аз намуди кикбоксинг ки дар Ашқобод бозиҳои осиёӣ баргузор гардид, дар он ҷо ман аввалин бор аз намуди кикбоксинг байни калонсоло иштирок кардам ки дар он ҷо мо аз Тоҷикистон 200 нафар варзишгар будем ки аз ҳамаи намуди варзишҳо буданд ки дар он ҷо ман тавонистам аввалин медали тиллоро ба даст бигирам ки ин барои ман як ифтихор аст ки ман бо духтари тоҷик тавонистам ки дар бозиҳои осиёӣ номи давлатамро баланд бардорам. буданд рӯзҳое ки падару модари Миҷгона то бу тоқати дидани ба сару рӯи ӯ борони мушту лагадро надоштанд ва аз рӯи дилсӯзӣ борҳо хостанд ҷигарбандашонро аз варзиш дур намоянд. аммо боз ҳам ҳадафу мақсади Миҷгонаи дилбохтаи варзиш дигар буд.
میگفتم برای بچم بیا بچم بس که خیلی خوب نباش خوب گنده تو دختری پگه مثال اویله یک خانه را مثال یک آدم خانه چه آباد میکنه بود همه خیلی کارا که میگفتم خیلی این امروز دست در من میشه پگه پود در من میشه پگه تو با اویله دار میشه یک خانه اویله آباد میکنی در خانه بعد تو یک جو تمایید میکنی چه خیلی بعد دختری که باید خانه در زنی خانه باید که نه خیلی آدمی که حواس داشته باشد عشق حواس داشته باشد در همون هنر باید پیش روش گرفته نمیشه دیگه خانگی من همون وقت زید میشوند که وقتی که در این ورزش است پستی و بلندی ها دارد وقتی که من در ورزش دستم آسیب میبیند یا اینکه پاچم آسیب میبیند بعد مادرم میگوید بس ورزش بس وقتی که من همین آسیبم ساز میشود بعد مرا باز مادرم با ورزش بسیار دلتی میکند باز من با ورزش مشغول میشوم سال 2018 میجگانه به خلاصه آمد که باید به عالم بوکس پیوندد. انتخاب میجگانه را میتوان عادلانه نامید چون ورزش‌هایی که قبل میجگانه مشغول بود غیر المپی بودند و همکنون برای راه گشودن به المپیادا بوکس بهترین وسیله است. از نمود بوکسانی توانست در چمپیونات تاجیکستان سزاوار جای نمایان شود. ما برای چی بسیار کوشش میکنم که یک از نمود المپیک بگذارد از حساب این تکورسی خوبی ورزشی دارد. ما در بسیارتر باید اما نه تنها میزگانه بلکه باید بسیار دخترها از نمودهای غیر المپی به المپی از دیگر نمود به بوکس گذاشتن خیلی مشکل است. نمودی بوکس این بغرض از دست دیگر یگان جا کار نمیکنه بسیارتر با دست ضربه میزنی از حساب همین باید من این که از مشق‌های دست جمعی مسابقه بین المللی بسیارتر اشتراک کند. از سال 2018 تا این جانب من در نمودی بوکس و مشق تمرین میکنم سببی که از این نمودی ورزش به این نمودی ورزش گذاشتن من این نمودی بوکس این نمودی المپی است و از من از خردسالی آرزو داشتم که در المپیادا اشتراک کنم و من از همین سبب از تکواندو تیف و کیک باکسینگ و بوکس مشغول شدم که میخوام که در المپیادایی که 2024 در پاریژ برگزار میگردد خدا کند که در آنجا من را خط المپیادا رو به دست بیارم و اشتراک کنم. مدت 4 ساله که میجگانه با بوکس مشغول است نتیجه هاش خوب و عالی‌اند و این کامیابی و موفقیت از یک جانب اگر زحمت به واسطه میجگانه باشد از جانب دیگر زحمت مربی کاردان و صرافش میرزا شمسیف می باشد. میجگانه Самадова mana уже 4 ساعت 2018 سال همین زالda مشق کرده ایستاده. این نتیجه‌ای که Самадова میجگانه نشان داده است در چمپیونات آسیا 2021 در دبی ماه مایدا جای سوم اشغال کرده بود. بعد آخر سال در جام جهان در نیژنیوارسک یکم جای گرفته آمدند. حاضر است ما تیاری دیده ایستادیم برای چمپیونات آسیا که در ترکیه 6 تا 21 مای تیاری میبینیم. ماه ایون ولی نامعلوم جدا میشود چمپیونات آسیا ولی نامعلوم ولی نقشه برآمدگی نیست. ما میدانیم که ماه ایون میشود. بعد همه کلانی که مسابقه در این سال اشغال میکنند در خطای بشود این بازی های آسیا
барои ҳамин мусобиқое ки чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё барои тайёрӣ дидан барои бозиҳои Осиё. Аз намуди бокс ман дар чемпионати Осиё 2021 дар Дубай баргузор гардид. Дар он ҷо ман ҷои сеюмро гирифтам. Ва дар соли 2021 боз ман як мусобиқае гӯем ки аз ҳама сатҳи гӯем ки баланд, аз сатҳи гӯем ки ба ҷаҳонӣ баробар аст. Ин ҷоми ҷаҳон аст ки дар Федератсияи Россия баргузор гардид. Дар он ҷо ман тавонистам ки медали тиллоро ба даст биёрам ки ин барои ман як ифтихор аст ки ман аз намуди бокс ки на он қадар гӯем зиёд тамрин, машқу тамринҳоям идома дода истааст ва ман айни ҳол дар мусобиқаҳое ки берун аз ҷумҳурии шидест аз намуди бокс ман тавонистаистам ки натиҷаи хубро ба даст гирам. дар ҳоли ҳозир Миҷгона танҳо як ҳадафу мақсад дорад, он ҳам бошад иштирок дар олимпиада ва сазовор гардидан ба натиҷаи назаррас аст. ӯ барои расидан бар муроди дил шабу рӯз заҳмат мекашад ва мураббии кордонаш умед дорад ки дастпарвараш рӯзе шомили олимпичиёни кишвар мегардад. барои гирифтани рохат барои бозиҳои олимпики 2024 мегзарад 2 сол монд. ҳамин 2 солда мусобиқҳое ки мо тайёрӣ мебинем ҳамаш барои бозиҳои олимпӣ. ҳамин ҳар як сол аз 6 то 8 мусобиқа иштирок кардан дар кор. ҳар як мусобиқа ба 2 то 3 бо ринг ба даромадан дар кор, биромадан дар кор. Говақ мешавад ки якум бойда метавонад бой додан, метавонад 3 бой гузарондан, метавонад 4 бой гузарондан. Як солда ками 15 то 25 маротиба дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардан аст дар кор. Биромада бой кардан аст дар кор. Агар ки ками 10 бошад, мо гарантӣ наметиҳем ки одам метавонад дар мусобиқаҳои калон рохат гирифтан ё ки ҷои аввал гирифтан. тақрибан тӯли 2 сол мешавад ки бо ҳамроҳии Миҷгона таҳти мураббигии Мирзо Шамсиев дар як тамрингоҳ машқ мекунем. ман бо Миҷгона дӯсти хуб ҳастем ва дар зал аз сабабе ки 2 духтар ҳастем ва таҷрибаи Миҷгона Самадова таҷрибаи бузург дорад дар бисёр корҳо, дар бисёр чизҳои нозукиҳои бокс ба ман кӯмак мерасонад. мо бо ҳамроҳии Миҷгона саҳару бегоҳ тамрин мекунем ва орзу дорем ки дар чемпионатҳои ҷаҳон, дар чемпионатҳои байналмилалӣ иштирок намоем ва мо мехоҳем ки рохати олимпиадаро гирифта дар соли 2024 ба олимпиада равем. Новобаста аз он ки ӯ ба бокс машғул мешавад, ӯ хеле духтари оромтабиат, меҳрубон ва самимӣ мебошад. шояд баъзеҳо гумон кунанд ки варзишгарбонувон аз сабаби вақти зиёди худро гузарондан дар толорҳои варзишӣ фурсат пайдо намекунанд то барои аҳли хонавода хӯрок омода намоянд ва шояд фикрам кунанд ки онҳо аз уҳдаи омода кардани хӯрок намебароянд. На, ҳаргиз чунин нест, чун қаҳрамони мо баробари анҷоми тамринҳои сангини варзишӣ инчунин вақт пайдо намуда барои аҳли хонавода хӯрок омода мекунад. Чун дар ҳоли ҳозир дар остонаи баҳору ҷашни модарон қарор дорем, Миҷгона бо хӯроки баҳории худ ки ба забони мардумӣ оши буридааш мегӯянд, модари хешро зиёфат медиҳад. риштаи бокси кишвар аз Миҷгона Самадова барин мушзани беҳамтову ояндадор умеду мақсадҳои зиёд дорад
و ما هم بر آن باوریم که روز مژگانه را روی شاهصوفه المپی میبینیم و گریبان افتخار میافشانیم. با امید روز و روزگار خوش و آباد اینجا با تبریکات مژگانه صمدوه دایر به عید مادران نقطه میگذاریم به برنامه خویش. من همچون یک ورزشگر بانو در این روزی مادران همه مادران خودم را همه مادران را و همه بانوان را به روز 8 مارس تبریک و تهنیت گفتم و میخوام که در دلشون چی آرزو و هوس دارم آرزوهاشون جامعه عمل گردد.